салом алайкум дӯстон, дар хитоби якчанд сайтҳое ҳаст ки шумо ҳоло намедонед ва ҳеҷ кас ба шумо нагуфтааст. Пас биса саволае ки монда видеоро то охир тамошо кунед. Барои шумо якчанд сайтҳое ёфтаам ки ҳама намуди лавозимотҳоро ёфта метавонед. Якеаш ин аст ки ҳозир барои шумо нишон медиҳам. дар ин ҷо лавозимотҳо ба гурӯҳ ҷудо карда шудаанд. То охир тамошо кунед, ба шумо ҳамашро нишон медиҳам. аз ин ҷо шумо ҳар чизе ки мехоҳед метавонед заказ кунед.